Бародаракону хоҳаракони азиз, ман Фараҳноз ва барномаи «Дар меҳмонии витаминҳо» меҳмони хонадони шумост. Чун ҳар вақта дар барномаи мо ба ман дӯстрӯякони зираку кунҷкоб барои ба шумо тавсияҳо додан доир ба беҳдошти саломатӣ кӯмак мерасонанд ва имрӯз низ чор нафар дӯстрӯякон бо мо иштирок доранд ва мо мекӯшем, то ҳама маълумотҳоеро, ки доир ба беҳдошти саломатӣ медонем, ба шумо низ тавсия диҳем. Хуб, биёед, сараввал бо иштирокчиёни барнома шинос мешавем ва баъдан барномаро оғоз мекунем. Салом, бачаҳо! Салом. Хуб, биёед, аз як сар бо шумо шинос мешавем. Номи шумо чист? София. Шумо чанд сола ҳастед? 5 сола. Номи шумо чӣ? Ман Анас ҳастам, ман 6 сола ҳастам. 60 сола ё ин ки 6 сола? 6 сола. 6 сола, хеле хуб. Номи шумо чӣ? Номи ман Ҳабиба, ман 6 сола ҳастам. Шумо ҳам 6 сола, ҳа? Офарин. Худро ба иштирокчиён, ба тамошобинони телевизиони Баҳористон шинос кунед. Номи ман Абдулло. Абдулло, шумо чанд сола? 6. 6 сола. Бинандагони гиромӣ, акнун мо бо иштирокчиёнамон шинос шудем ва чӣ тавре ки маълум гашт, ҳамаи онҳо 6 сола мебошанд ва бояд гуфт, ки онҳо тарбиятгирандагони боғча ҳастанд. Ва акнун, бачаҳо, ман ба шумо як савол дорам. Кане, ки ба ман мегӯяд, ки меваю сабзавотҳо ба ғайр аз он ки шиками моро сер мекунанд, боз ба организм чӣ таъсир мерасонанд? Меваҳо хеле болаззатанд, онҳо ширинанд. Вақте мо онҳоро истеъмол мекунем, организмамон ба қувват мешавад. Офарин. Хуб, дигарон чӣ фикр доранд? Ман хӯрдани меваҳоро дӯст медорам, бештар аз себ. Модарам мегӯяд, ки агар ман ҳар рӯз ақаллан як дона себ хӯрам, аз беморӣ азият намекашам. Офарин. Хуб, шумо чӣ фикр доред? Хӯрдани шириниро бисёр дӯст медорам. Модарам мегӯяд, ки ба чай, қанду шакару меваҳои тару тозаро хӯрам. Онҳо дар таркибашон зиёди қанд доранд. Агар онҳоро хӯрам, дигар шакли шоколадҳоям гум мешавад. Офарин. Хуб, шумо чӣ? Модарам доим таъкид мекунад, ки мо бояд ҳам мева ва ҳам сабзавотро баробар истеъмол кунем. Он кас мегӯяд, ки дар таркиби баъзе сабзавотҳо, ки он қадар хӯрданашро дӯст намедорем, миқдори зиёди витаминҳо мавҷуданд. Бале, модари шумо дуруст қайд карданд. Мо бояд ҳам мева ва ҳам сабзавотҳоро истеъмол кунем. Масалан, ҳастанд сабзавотҳое, ки аз пухташуда дида дар шакли хом фоиданоктаранд, зеро ҳангоми пухтан баъзе витаминҳо ва элементҳои фоидаовар аз таркиби онҳо бухор мешавад ва дар шакли тару тоза дар таркиби он миқдори витамину элементҳои ба организми мо фоидаовар хеле ва хеле зиёд ҳастанд. Медонед, чунин савол додани ман беҳуда нест, зеро мавзӯи барномаи имрӯзаи мо норасоии витамини С дар бадани инсон мебошад. Ин витамин бошад, аслан дар таркиби меваю сабзавотҳо мавҷуд аст. Чӣ тавре медонем, ҳамаи шумо дар боғча таълим мегиред, ҳамин тавр не? Ва дар боғчаҳо дар рафти машғулиятҳо мо медонем, ки мураббия шуморо бо меваю сабзавотҳо ва таркиби онҳо шинос мекунад, ҳамин тавр не? Ин тавр бошад, ман боз як саволи дигар дорам: ки дар бораи ин витамин, яъне витамини С, маълумот дода метавонад? Витамини С бисёр бемориҳоро пешгирӣ мекунад. Масалан, дар фасли тирамоҳу зимистон модарам ба ман лимончой ҳар саҳар медиҳад. Яъне ҳар саҳар модаратон ба шумо лимончой карда медиҳанд, ҳа? Бале. Ин албатта фоидаовар аст, ҳамин тавр не? Бале, он кас мегӯянд, ки дар таркиби лимон витамини С бисёр аст. Витамини С хуни адамро тунук мекунад. Боре мо ҳамроҳи модарам ба назди духтур рафтем. Дар он ҷо як мусафир нишаста буд ва фикрам, бемор буд. Духтур ба ӯ гуфт, ки бисёртар витамини Сро истеъмол кунад, хунаш ғафз намешавад. Аҳсан ба шумо. Хуб, дигарон чӣ фикр доранд? Витамини С организмро бақувват мекунад. Вақте ки организм бақувват шуд, мо камтар бемор мешавем. Вақте ки камтар бемор шудем, метавонем дар боғча, мактаб аъло хонем. Албатта, хеле дуруст қайд кардед. Маълум мешавад, ки ҳамаатон дар ин бора маълумот доред ва фикр мекунам, ки дигар ҳамсолонатон низ дар ин бора каму беш медонанд. Вале барои боз ҳам то ин ки маълумоти мо боз ҳам пурратар шавад, биёед, сюжаи нахустини барномаамонро тамошо мекунем ва мефаҳмем, ки витамини С чист ва чӣ манфиатҳо дорад. Кислотаи аскорбинӣ ё ин ки витамини С яке аз муҳимтарин микроэлементҳо ба ҳисоб меравад. Мутаассифона, миқдори он дар бадани мо хеле кам аст, аммо нақши ин витамин дар беҳдошти вазъи саломатиамон хеле зиёд мебошад. Он дар бадани инсон синтез карда намешавад, бинобар ин ҳатман бояд бо хӯрок ҳамроҳ карда шавад, зеро он танзимгари бисёр реаксияҳои биохимиявӣ ва механизмҳои муҳофизатӣ мебошад. Кислотаи аскорбинӣ дар рӯдаи борик хуб ҷабида шуда, аз он ҷо ба ҷараёни хун ворид мешавад, тавассути хун озод гардиш намуда, ба тамоми узвҳо ва бофтаҳо паҳн мешавад. Дар бадани инсон витамини С дар аксуламалҳои гуногуни биохимиявӣ, масалан, дар синтези коллаген, сафедаи асосии структураи бофтаи пайвандак, ки коршоямӣ ва устувории рагҳои хуну устухонро таъмин мекунад, иштирок менамояд. Кислотаи аскорбинӣ ба бадани инсон асосан тавассути хӯрокҳои табиӣ ворид мешавад. Ҳангоми истеъмоли миқдори зарурии ин маводҳо организм миқдори зарурии витамини Сро гирифта метавонад. Бачаҳо, акнун фаҳмидед, ки витамини С барои организми мо чӣ қадар муҳим будааст? Бале. Ман ба шумо як савол дорам. Хуб, марҳамат, ин чӣ савол бошад? Мо аз куҷо мефаҳмем, ки ин витамин дар организми мо кифоят аст ё не? Ягон асбоби махсус аст, онро чен мекунад? Бисёр саволи хуб додед. Миқдори витаминҳоро дар организм тавассути озмоишгоҳҳо месанҷанд, вале норасоии витамин дар организм, аз он ҷумла витамини С, нишонаҳои худро дорад ва духтурон ё ин ки падару модарони ботаҷриба ба осонӣ он нишонаҳоро пай бурда метавонанд. Ман яке аз он нишонаҳоро медонам. Як вақт ҳангоми шустани дандон аз дандонҳои бародарам хун мерафт. Боз милкҳои дандонро зуд зуд варам мекарданд. Вақте ӯро ба назди духтури дандон бурданд, духтур гуфт, ки дандонҳояш айб надоранд. Сабаби ҳамаи ин норасоии витамини С мебошад. Офарин, Анас, бисёр маълумоти аҷиб. Кани, боз кӣ ягон маълумоти дигар дорад? Абдулло? Бале, ман ҳам шунида будам, ки дар организм витамини С кам бошад, дандонҳо бемор мешаванд. Дар як филми тасвирӣ тамошо карда будам, ки норасоии ин витамин метавонад сабаби нобуд шудани дандон гардад. Оҳо, ана инаш боз ҳам аҷибтар. Яъне норасоии витамини С метавонад дандонҳои моро ба пуррагӣ нобуд кунад, ҳа? Бале. Кайни, шумо чӣ фикр доред, Сафия? Манам дар ин бора шунида будам, ки аниқтараш модарам мегӯяд, ки як беморие ҳаст бо номи цинга. Агар одам бо ин беморӣ гирифтор шавад, дандонҳояш тамоман корнашоянд мешавад. Наход ин рост бошад? Бале, модаратон хеле ва хеле дуруст қайд карданд. Ин беморӣ нишонаҳои зиёд дорад ва яке аз онҳо оҳиста оҳиста бекор шудани дандонҳо мебошад. Сабаби асосии беморӣ бошад, дар организм нарасидани витамини С мебошад. Биёед, беҳтараш сюжаи навбатиро тамошо мекунем ва доир ба оқибатҳои норасоии витамини С дар организм ба худ маълумот мегирем. Бинандагони гиромӣ, агар шумо низ мехоҳед, то дар ин бора маълумот гиред ва донед, ки сабаби асосии бемории цинга чист, пас сюжаи навбатиро тамошо кунед, зеро оқибатҳои норасоии витамини С дар организм басо зиёданд ва шумо низ метавонед дар ин бора ба худ маълумот гиред. Норасоии витамини С маъмултарин норасоии витаминӣ дар организми инсон ба ҳисоб меравад. Ин ба ду омил вобаста аст: якум, кам шудани истеъмоли сабзавот ва меваҳои тару тоза, ва дуюм, дараҷаи баланди коркарди технологии маҳсулотҳои хӯрокворӣ, ки дар онҳо қисмҳои алоҳидаи растаниҳо истифода мешаванд. Аммо бояд гуфт, ки витамини С дар қисмҳои гуногуни меваву сабзавотҳо яксон нест. Вай дар пӯст, қабатҳои берунии баргҳо бештар ҷамъ мешавад. Яке аз оқибатҳои норасоии ин витамин дар организм варам кардани милки дандон ва хунравӣ аз он мебошад. Агар шумо доим гигиенаи даҳону дандонро риоя мекунед, аммо Милки дандон варам ва хунравӣ мекунад. Пас эҳтимол аст, ки организми шумо аз норасоии ин витамин азият мекашад. Кӯшиш намоед, ки ғизоҳое, ки дорои витамини С ҳастанд, бештар истеъмол кунед. Агар пӯсти шумо зуд сиёҳ мешавад ва ҷароҳатҳо ба тезӣ шифо намеёбанд, пас ин омил низ шояд аз норасоии ин витамин дар организми шумо дарак диҳад. Хушбахтона, ин камбудиро низ метавонед тавассути истеъмоли ғизое аз витамини С бой буда ислоҳ намоед. Мӯйҳоятон камқувватанд, мерезанд ва суст инкишоф меёбанд? Пас миқдори ин витаминро дар организматон санҷида бинед. Шояд бадани шумо низ аз норасоии он азият мекашад, зеро яке аз оқибатҳои норасоии витамини С ин камқувват шудани мӯи сар мебошад. Дарди буғумҳо нишонаи хеле маъмули норасоии витамини С мебошад. Чун витамини С антиоксиданти пурқувватест, норасоии он дар бадан метавонад дарди буғумҳоро ба вуҷуд орад. Агар сабаби дарди шумо норасоии ин витамин бошад, пас ранҷҳои шуморо на парҳези дуруст интихобшуда сабук мекунад ва на малҳаму ҳабҳои гуногун. Агар дар ҳаёт зуком, шамолхӯрӣ ва бемориҳои сироятӣ доим шуморо пайгир бошанд, пас ин аз паст шудани масунияти бадани шумо шаҳодат медиҳад. Витамини С истеҳсоли лейкоцитҳоро, ки бо бемориҳои сироятӣ ва ҷисмҳои бегона мубориза мебаранд, зиёд мекунад. Тавре ки мо қаблан гуфта будем, витамини С барои истеҳсоли коллаген хеле муҳим аст. Ин маънои онро дорад, ки агар ин витамин дар организми шумо ба таври кофӣ мавҷуд набошад, пӯстатон хира ва чиндор мешавад. Хунравӣ аз бинӣ низ метавонад нишонаи норасоии ин витамин бошад. Дар бинӣ шумораи зиёди рагҳои хунгузарди хурд мавҷуданд ва ин модда устуворӣ ва фаъолияти мӯътадили онҳоро нигоҳ медорад. Рагҳои сусти хун низ метавонанд боиси хунравии бинӣ шаванд. Шумо нохунҳои борик ва суст доред? Барои беҳтар аз худ кардани оҳан ба организм витамини С лозим аст. Норасоии он метавонад ба камхунӣ оварда расонад, ки нохунҳои шиканандаро ба вуҷуд меорад. Хуб, акнун фаҳмидед, ки барои чӣ мо меваю сабзавотҳоеро, ки дар таркибашон витамини С зиёд доранд, бояд бештар истеъмол кунем? Боварӣ дорам, ки ҳама он нишонаҳое, ки норасоии витамини С мебошанд, дар ягон тои шумо дида намешаванд ва ягон каси шуморо азият намедиҳанд. Ҳамин тавр, не? Боре ман ҳамроҳи модарам ба назди духтур рафтем. Баъд духтур нохунҳоямро аз назар гузаронда, кадом як доруро навист ва гуфт, ки бештар мева хӯрам. Баъди он ки тавсияи духтурро иҷро кардем, нохунҳоямро намедонам, вале зуд зуд бемор намешавам. Шояд ин витамин дар ман кам буд. Шояд ҳамин тавр ҳам бошад, вале асосаш ин ки бемориро сари вақт муолиҷа кунем. Ва бояд қайд кунам, ки дар ман низ ана ҳамин гуна, шояд ин беморӣ бошад ё ин ки не, вале нохунҳои ман ҳам зуд зуд мешикастанд ва ба ман тавсия доданд, ки аз оби лимӯ ба нохунҳоям каме молам ва дар натиҷа нохунҳоям хеле боқувват шуданд ва дигар нашикастанд. Дар кӯчамо ман як рафиқ дорам. Ҳар боре ки афтида ягон ҷояшро захмдор кунанд, он ҷояш дер сиҳат мешавад. Ба фикрам, дар организми вай ҳам витамин намерасад. Як ҳамсояи мо бошад, зуд зуд аз бинааш хун меравад. Чӣ ба фикри шумо норасоии ин витаминро дорад? Яъне шумо гуфтан мехоҳед, ки ҳангоме ки аз бинияш хун меояд, шумо низ фикр мекунед, ки дар ҳамон ҳамсояатон норасоии витамини С дида мешавад, ҳамин тавр? Бале. Барои муайян намудани сабабҳои ин беморӣ мо бояд ҳатман аз ташхиси духтур гузарем, зеро сабабҳои хунравӣ аз бинӣ дигар омилҳо низ шуда метавонанд, вале яке аз омилҳояш дар ҳақиқат ҳам норасоии витамин аст. Мо дар бораи зарари норасоии ин витамин маълумот гирифтем. Мехоҳам фаҳмам, ки агар дар организми мо ин витамин пурра бошад, ягон беҳбудӣ мешавад? Албатта, мешавад. Ва биёед, сюжаи навбатии барномаро тамошо мекунем ва дар ин бора маълумотамонро бештар мегардонем. Бинандагони гиромӣ, хотиррасон мешавем, ки шумо барномаи «Дар меҳмонии витаминҳоро» бо иштироки чор нафар дӯстрӯякони зираку кунҷкоб ва албатта ман, Фараноз, аз телевизиони Баҳористон тамошо карда истодаед ва мавзӯи барномаи имрӯзаи мо норасоии витамини С дар организми инсон мебошад. Аз ин рӯ сюжаи навбатии барномаро тамошо кунед ва маълумоти худро дар ин бора бештар гардонед. Барои он ки организм ғизои заруриро аз худ кунад ва фаъолияти хуб дошта бошад, системаи ҳозима бояд аввал маводи лозимаи ғизоро аз хӯрок ё дигар хӯрданиҳо ба худ гирад ва сипас ҷазби онҳоро дар хун афзоиш диҳад. Пас аз ин ҳуҷайраҳо ин витаминҳо ва ғизоҳоро аз худ мекунанд ва дар натиҷа илтиҳобҳо кам шуда, бемориҳо пешгирӣ карда мешаванд. Дар ин раванд саҳми витамини С хеле муҳим аст. Истифодаи витамини С дар якҷоягӣ бо оҳан метавонад аз худкунии оҳанро дар бадан дар калонсолон ва кӯдакон беҳтар созад. Бо ворид кардани витамини С ба хӯроки худ шумо метавонед қувваи ҷисмонӣ ва ҳаракати мушакҳоро беҳтар созед. Истеъмоли витамини С метавонад мубодилаи оксигенро ҳангоми машқ беҳтар кунад. Инчунин он метавонад фишори хунро паст созад. Истифодаи витамини С пеш аз машқҳои шадид, масалан, пеш аз марафон, метавонад сироятҳои болои нафасро, ки баъзан пас аз машқ рух медиҳад, пешгирӣ созад. Витамини С инчунин кори шуш ва роҳи нафасро беҳтар месозад. Миқдори зарурии ин витамин барои кӯдакони аз 1 рӯза то 6 моҳа дар як рӯз 40 миллиграмм, аз 7 моҳа то 12 моҳа 50 миллиграмм, барои кӯдакони аз 1 то 3 сола 15 миллиграмм, аз 4 то 8 сола 25 миллиграмм, барои кӯдакони аз 9 то 13 сола бошад, 45 миллиграмм муқаррар шудааст. Хуб, бачаҳо, сюжаро тамошо кардем. Шумо аз ин сюжа ба худ чӣ фаҳмидед? Агар мо хоҳем пӯсти зебо ва солим дошта бошем, бояд ин миқдори ин витаминро дар организмамон зиёд кунем. Офарин, хеле дуруст қайд кардед. Бинандагони гиромӣ, ба шумо низ тавсия медиҳем, ки ба маслиҳатҳои мо диққат диҳед, зеро маслиҳатҳои мо метавонанд як рӯз не як рӯз ба шумо ба кор оянд. Хуб, сухани дигари иштирокчиро мешунавем. Агар дар организмамон норасоии витамини С набошад, мо метавонем зиёдтар дав тоз кунем ва хаста нашавем. Офарин, хеле дуруст ҳам қайд кардед, зеро норасоии витамини С дар организми мо метавонад моро камҳаракат кунад ва қувваамонро низ кам кунад. Хуб, дигарон чӣ фикр доранд? Ман фаҳмидам, расои ин витамин моро хоболуду кам ҳаракат мекунем. Агар организм тез хаста шавад, мо дар боғча, мактаб аълохон шуда наметавонем. Махсусан дар фасли зимистон мо бояд ин витаминро зиёдтар истеъмол намоем, зеро дар ин фасл бемории зуком зиёд мешавад. Агар дар организми мо витамини С зиёд бошад, пас мо зуд зуд бемор намешавем. Офарин, маълум мешавад, ки сюжаи барномаамонро бо диққат тамошо кардед. Чӣ тавре гуфтем, сарчашмаи асосии ин витамин аслан меваю сабзавотҳои тару тоза мебошанд. Бинобар ин ҳам сюжаи навбатии барномаамон доир ба як сабзавотест, ки дар таркиби худ миқдори зиёди витамини Сро нигоҳ медорад. Агар мо онро дар шакли хомаш зиёдтар истеъмол кунем, фоидааш боз ҳам зиёдтар мешавад. Мехоҳед донед, ки ин кадом сабзавот аст? Пас биёед, якҷоя сюжаи навбатии барномаро тамошо мекунем. Бинандагони азиз, мо дар ин бахш ба шумо як сабзавотеро пешкаш мегардонем, ки дар таркиби он миқдори зиёди витамини С мавҷуд аст, ва медонам, ки ҳамаи шумо одат кардаед, ки онро дар шакли пухташуда истеъмол мекунед, вале бояд гӯям, ки агар онро дар шакли тару тоза истеъмол намоед, миқдори витамини С дар организматон боз ҳам зиёдтар мегардад. Мехоҳед донед, ки ин кадом сабзавот аст? Пас бо диққат тамошо кунед. Аз рӯи таркиби витаминҳо қаламфури булғориро танҳо тамашк ва хуҷ гузашта метавонанду халос. Дар байни сабзавотҳо бошад, вай қаҳрамони мутлақ ба ҳисоб меравад. Дар таркиби қаламфури булғорӣ инчунин витамини нодири П дида мешавад, ки ба азхудкунии кислотаи аскорбинӣ мусоидат менамояд. Витамини П девораҳои рагҳои хунгардро қавитар месозад ва витамини С онҳоро аз лавҳаҳои холестерин тоза менамояд. Бо шарофати ин омезиш истеъмоли мунтазами қаламфур хавфи сактаи дилро 46% кам мекунад. Барои таъмин намудани талаботи якрӯзаи организм бо витамини С шуморо лозим аст дар як рӯз ҳамагӣ як қаламфури булғориро дар шакли хом истеъмол намоед. Дар таркиби қаламфури булғорӣ инчунин витаминҳои Б, калий, оҳан, кремний ва йод мавҷуданд. Чун дар таркиби он витамини Б мавҷуд аст, қаламфури булғорӣ барои рафъи афсурдаҳолӣ кӯмак мерасонад. Вай барои раҳоӣ аз бехобӣ ва бартараф намудани стресс низ фоида дорад, системаи асабро ба эътидол медарорад. Дар қаламфури булғорӣ мисли шоколад гормони хушбахтӣ мавҷуд аст. Қаламфури булғорӣ хотираро беҳтар мекунад. Вай барои беҳтар сохтани ҳолати мӯи сар, пӯст ва дандонҳо кӯмак мерасонад. Хунро тунук мекунад ва лахташавии онро пешгирӣ месозад. Чун дар таркибаш миқдори зиёди витамини С дорад, масунияти баданро беҳтар месозад. Хусусан дар қаламфури булғории ранги зард миқдори зиёди ин витамин дида мешавад. Дар он нахи зиёд мавҷуд аст, ки заҳрҳо, токсинҳо ва холестерини зарароварро аз бадан хориҷ мекунад. Инчунин дар таркиби қаламфури булғории ранги зард дошта калий ва оҳани зиёд дида мешавад, ки барои кори хуби дил заруранд ва ҳамчунин таркиби хунро беҳтар мекунанд. Акнун фаҳмидед, ки ин кадом сабзавот аст? Бале, шумо хато нафаҳмидед. Қаламфури булғорӣ ба организми мо хеле фоидаи калон дорад ва бояд гуфт, ки ғайр аз витамини С боз дигар миқдори зиёди витамину минералҳои барои организм фоидаоварро дар таркиби худ маҳфуз медорад. Аз ин рӯ онро зиёдтар истеъмол кунед. Бачаҳо, шумо низ онро истеъмол мекунед? Модарам вақте хӯриш тайёр мекунад, онро майда реза карда ба хӯриш ҳамроҳ мекунад. Моро маҷбур мекунад дар баробари помидору бодринг қаламфури булғориро низ хӯрем. Вале худам он қадар онро дӯст намедорам. Бале, бояд гуфт, ки истеъмоли он ҳатмӣ аст, зеро мо мехоҳем ку, ки организми мо хеле боқувват бошад ва мо солим бошем. Ҳамин тавр, не? Бале. Аз ин рӯ ба гапи модаратон гӯш диҳед ва қаламфури булғориро дар қатори дигар сабзавотҳо зиёдтар истеъмол кунед. Кане, дигарон чӣ фикр доранд? Модарам бо қаламфури булғорӣ голубцы мепазад. Ба моро маҷбур мекунад, ки ҳамроҳи гӯшт булғориро бихӯрем. Агар нагӯем, ширинӣ намехӯрем. Барои ҳамин маҷбурем, ки онро хӯрем. Бале, модаратон дуруст қайд мекунанд. Ман ҳам сараввал, ҳангоме ки хурдакак будам, дӯст намедоштам, ки голубцы ро бо қаламфури булғорияш истеъмол кунам. Гӯшташро мехӯрдаму қаламфури булғорӣ мемонд. Аз ин рӯ маро фақат модарам сарзаниш мекарданд. Вақте ки ман калонтар шудам, як маротиба нафас накашида онро истеъмол кардам бо ҳамроҳи гӯшт ва фаҳмидам, ки хеле болаззат аст. Аз ин пас ман онро ана ҳамин гуна бо ҳамроҳи қаламфури булғорияш истеъмол мекунам. Ва бояд гуфт, ки ин на танҳо фоидаовар, балки болаззат ҳам будааст. Ба шумо низ тавсия медиҳам, ки онро бо ҳамроҳи гӯшт истеъмол кунед. Ман бошам, хӯрдани онро дӯст медорам. Ба фикрам, хӯришро бомаззатар мекунад. Ман ҳам дар хӯрок ва ҳам дар хӯриш онҳо истеъмол мекунам. Аввал намефорид, вале оҳиста оҳиста одат кардам. Шумо ҳам ба мисли ман, ҳа, аввал намефорид, аввал нағз намедидед, баъдан оҳиста оҳиста одат мекунед. Офарин, ин кори шумо дуруст ҳам ҳаст, зеро қаламфури булғорӣ дар таркиби худ миқдори зиёди витамини Сро нигоҳ медорад. Махсусан дар шакли хом, яъне дар хӯриш онро истеъмол кунем, фоидааш дучанд мегардад. Барои ҳамин ҳам модарони шумо шуморо маҷбур мекунанд, ки онро дар хӯроку хӯришҳо истеъмол кунед. Ба шумо низ, тамошобинони азиз, тавсия медиҳем, ки қаламфури булғориро зиёдтар истеъмол кунед, зеро он дар таркиби худ витамини Сро зиёдтар нигоҳ медорад. Витамини С ки дар организми мо зиёд шуд, мо ҳеҷ гоҳ бемор намешавем ва устухонҳову нохунҳоямон боқувват мегарданд. Ва ин ҷо барномаи навбатии «Дар меҳмонии витаминҳо» ба анҷом мерасад. То дидори навбатӣ ҳамеша солим бимонед. Хайр.